ба худованд бояд беандоза шукр кард. Як бой дар айвони хонааш нишаста кӯчаро тамошо мекард. Ногоҳ шахсеро дид, ки қуттии партовро тагурӯ карда чизе мекобад. Он гоҳ гуфт: ба худо шукр, ки ман камбағал нестам. Камбағал ҳам ба атроф нигарист ва шахси маъюберо дид, ки арӯбачаи маъюбиро бо азоб ронда куҷое рафта истодааст. Он гоҳ камбағал гуфт: ба худованд беандоза шукр, ки маъюб нестам. дар ин миён маъюб ҳам дар роҳ мошини ёрии таъҷилиро дид, ки бо суръати тез бемореро ба бемористон мебарад. маъюб даст ба гиребон карда гуфт: ҳазорон маротиба шукр, ки ман бемор нестам. он беморро мошини ёрии таъҷилӣ ба бемористон расонд. замоне ки вайро ба дохили бинои беморхона менамуданд, дид, ки беморе вафот кардаасту пайвандону наздиконаш нолаю фиғон доранд. пас бемор ба худованд беадад шукр гуфт, ки ман алҳол зиндаам. дӯстони азиз, шумо низ новобаста аз дар кадом ҳол буданатон ба он кайфият, рӯҳият ва вазъияте ки доред, ба худованд шукр гӯед, чунки новобаста аз душвориву мушкилиҳо ба шумо фурсати зистанро инъом намудааст. хайр, то барномаҳои навбати шоду пирӯз монед. ба канали мо обуна шудан ва паҳн намуданро фаромӯш насозед.